ассалому алайкум дӯстон чӣ хеле ки медонен аллакай аэрдроб гузаронда шид ва тақсимоти токенам гузарондан ҳар як нафар метавонад дохил бишавад дар дохили бод бибинад ки ба уна чӣ қадар токен додагӣ ҳастанд ростиш ман дохил шидм вақте бори аввал диромадм аз сабаби бисёр баг аз сабаби патоки зиёд одамо сайт дуруст кор накарда истодааст ва нафароне ки дохил мешаванд мебинанд ки балансшон нол нишон дода истодааст дӯстон ғамгин нашиен баланси шумо ҳастак ба шуморо додагӣ ҳастанд токинотона фақат камтар сабр кунен

хоб ба курси ҳозира агар ина бубинем 521 токен ин худаш мешавад 478 доллар ки ин пули бад нестай бисёриҳо меганд ки унҷа менависанд ки ба мора кам додагӣ ҳаст проекта авинид мекунанд дӯстон тарафи проект масад вай мекунанд ки гӯё н фреб кардагӣ ҳаст дӯстон дар кор неста ин гапо ҳар як нафари шумо метунист ки аз инҷа пули хуб кор кунад барои ин танҳо активн актив набудан дар кор бид фақат инҷа масалан бисёриҳо мегаянд ки реферали бисёр дошт ё ин ки аз ҳисоби реферал не дӯстон ман нишон метиҳам дар инҷа ҳамагӣ ман сиюякта реферал дорам аз ҳисоби ун реферало агар аз ҳисоби унам ҳисоб шавад ман фикр мекунам ки ҳар яки шумо метонист дилхоннафар инҷа ҳамун дӯст рафиқ ша агар даъват мекард ҳамун си як реферала ба роҳатӣ метонист инҷа даъват кунад ин аз рӯи реферал набуд дӯстон ман дар видеои қаблиам гуфтагӣ будам ки аз рӯи анамин урвини ки дар инҷа боло нишон додаги аст аз рӯи ҳамин барои ин чӣкор кардан дар кор буд фақат камтар реферал даъват мекарди фақат бддар нҷа ин ботое ки ҳастас урви баланд мекарди ва ҳаддиаққал панҷоҳта нҷа бой мегузаронди ин рандом нагар едидем ба дигабҳиад хоб аз рӯи ҳамин урвин ина ҳисоб кардаги бид чӣ хеле ки ман дар унҷа гуфтаги бидам нафароне ки мақсад урвиншу баланд ҳаст ба уноро нфт метиҳад дар ина биёед бинем ҳамин нфте ки айниҳол мо баъди ш соат метунем ин клаймет кунем барои нафароне ки урвиншу аз даҳ боло ҳаст максималниш ҳамун даҳ ҳаст урвин хб амун урвин даҳ бидаги эпичски ва легендарни нфт метиҳад ва ба ҳамун нафароне ки нфт эписки легендарнидорд си просенти ҳамон аэрдробе ки нҷа тақсим кардагӣ ҳастанд даҳ фоизи ҳамона ба ҳамин нафарро тақсим мекнад азрӯҳдӯстнадодагӣҳаснададафаркбоз даҳ ҳазорх дувоздаҳ ҳазор кор кардагӣҳастанднаабар активнава аз ҳисоби рефералаагзҳисобифак агар ҳар як нафар н дохил мешдан камтар ктна нишнд хуб метунид ки пули хуб ба даст биёрад дӯстон дар инҷа боз чӣ гуфтани ҳастм ҳамин пуле ки ба мора додагӣ ҳаст айни ҳол ин пула мо яке якбора наметунем бурорем дӯстон ин бин дохил мешаем аз ҳамин пуле ки ба мора додагӣ ҳаст ҳамин ҳар моҳ мо метунем даҳ фоизиша бурорем ва дар ин байн боз намедонам ки ин бозӣ идома мекунад ё ин ки не фикр мекунм и идома мекунад ба хотире ки нолад ҳамун токене ки умуми аз ҳамун проект ҳаст па миллиард аз ҳамун с0 процент тақсим кардаги ҳаст ана аз амин с0 процент хоб уна агар нигоҳ кунем ҳафтод фоизи дигарш дасти хучонда ман фикр мекунам ки ин бозӣ идома меёбад идома дорад ва боз дар инҷа баъзе бозиҳо шояд ташкил кунанд ва бозам бо токен тақсим кунанд инам оянда масалан маълум мешавад барои ин дохил бишен ва вай кунен активност нишон додан бигирем дар инҷа агар нигоҳ кунем айнҳол чӣ хеле ки бд ҳамун хел кор карда истодаас метунем то кио аъкардан гирм наедм агар боз ягон навигарӣ шавад ман ҳатман гап мезанам ва боз хабар мекунм дохил бишен дар телеграмм дарнҷа подписаия куне дӯстондар на боз тезтезйпоантезтейпдбораибохаареш хуб фикр мекунам ки ҳамин чиз буд агар ягон савол бошад дар зери видео ҳатман бинависед ман ҷавоб метаҳмпано